ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, ҳама каса созен хубен. Ирӯз 16 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем. 12 дуна эълонай хулос тамошо кунен. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошен роӣ кунен. дар навори баъда реклама карда бари мардум пешниҳод мекунем. хулоси гап дар ютуб рекламаш мекунем, дар ютуб, тикток, инстаграм. ирӯза наворда ҳастай аппарату роӣ кардан, хонаҳои иҷоранишинӣ дар дохили Душанбе ҳастай. хулас навора то охир тамошо кунед бошед азиз. хонаҳо дар Ваҳдат, дар Душанбе, дар тарафҳои хоб Конибодом ҳастай, дар Восе ҳастай, дар Кулуб ҳастай, ноҳияи Рӯдакӣ ҳастай, дар ноҳияи Данғара ҳастай. хулас навори зур бари шумо то охир тамошо кунен. бачаҳко лайкора ҳатман бизанен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен, навора сар мекунен. бо диққат тамошо кунед бошед азиз, то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин хонаи иҷорашинӣ. хонаи иҷорашинӣ ҳастае ки мақсад аренда метиҳанд. дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулпарвар ҷои беҳтаринда қарор дорад. марҳамат нафаре ки гуфтем ки аренда комнатмон дар кора, пожалуйста. ду хона бо калидор, 1,5 сотих замин масоҳат дорад. ду хона дорад. хонаҳо ремонтҳои фасон беҳад мақсад созбад нестай. нархи моҳонаш 2500 сомонӣ. ҳамин апашка гуфтанд ки аз umi канали шумо занг бизананд, мақсад бо арзонтараш мекунем. рақамҳои WhatsApp занг занед. шароитош зурай, кухни, баня ҳоҷатманд дора, оби гарму хунук дора. хулас қолинам мақсад қолин дорад. маълумоти бештар занг бизанед, маслиҳат карда бигиред дӯстони азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбури кӯҳнада қарор дорад. аз дарвоза дохил мешавем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. 4 ҳуҷра масоҳати 12 сотих замина ташкил метаҳад. 150 000 сомонӣ нархи ҳамин хона. дӯстони азиз, маълумотоша бо диққат гӯш кунед. Саудо ТВ шумода нақл мекунам. 4 дар хона, 4 хонаи 7 ба 3, фақат якташ ремонт дора, дигарош коробкаҳай. як калидори 7 ба 3, кухни ва баня алоҳида, ҳавзи 12 тонага барои об, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам, тапа тайёр бо семенблок маҳкам. дарвоза дорад, свет дора, об наздикай. якчанд дарахтони мевадиҳанда дорад. маълумоти пира занг бизанед. 150 000 сомон нархи фурӯш дӯстон. мегзарем ба сеюмин аппарати фурӯшӣ. аппарат барои кислород додани беморони вазмин ҳастае ки дӯстони азиз, аки эълон ба ҳаму докторои пуртаҷрибаи мо мақсад алоқамандӣ дора. истифода нобурда навай дар шаҳри Ҳиссаравшан гули сурхда қарор дорад. нархаш 32 000 рубли русӣ, чанқа мешавад? 3200 сомонӣ тоҷикӣ мешавад. мақсад ки бо арзон ҳам мекунанд. WhatsApp-шон 0471 касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел аппаратҳо дорен, мақсад харидорӣ мекунен, ина марамат занг бизанен, қатъи соҳиб мулк маслиҳат кунен, ҳамроҳи ака чахчах ка бигиренша. 32 000 рубл мега аппарат барои кислород додани беморони вазмин будаст. истифода нобурда занг занен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан дар шаҳри Бохтар, деҳаи Мирзоободда қарор дорад, тарафи МЧС. гӯшнанда бачаҳо аз маълумотоша. 3 хона 9 сотих масоҳат 320 000 сомда. ихели хона намеёвем дӯстон. просто нигоҳ кунед, акада срочно сум дар коршай. видеора камтар ускорид кардем. барои маълумоти бештар WhatsApp-шон рақамҳои 16 дастишон
66 22 занг занед. об свет дора 9 сотих масоҳат, 3 дар хона 320,000, як веранд, 3 хона, баня дора, анҷомхона дора, гирди хона маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, мактаб где-то 15 минут аз хона то мактаб, роҳи калон аз хона то роҳи калон 200 метр, аз роҳи калон то района, мақсад ки мошино 3 сомонда мебара, наздики хона, мактаб, беморхона, мақсад ҳами хеле шароитҳо хулас ҳастай, занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. бачаҳко пабратски наворда лайк бизанен. ҳамин Саудо ТВ фақат барои шуморо навор мекунад. чанд қа метавонед лайкотона бимонед, баъд ҳамин навораи маро тамошо кардан бигирен. ба ҳазур. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоҳати 4 сотих замин, кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Восе, шаҳри Кулуби ноҳияи Воседа қарор дорад. нархаш 245,700 сомонӣ. хона ба кирпичи пухта бардоштагӣ, проекти фасони хуби замонавие. ошхона ва ҳаммом иборат мақсад дорад. хонара бо хишти пухта бо нақшаи аз аввал пешниҳод кардаи вазорати заминсоз сохтем. дар расмо мебинед кадом ҳолат ин ҳами састани дарвоза часпондагӣ. ин тараф ҳавли ҷои мошин, иси хонаҳо. хоб 3 ҳуҷра 4 сотих масоҳат, об свет ҳастай. аз маркази ноҳия ба мошин дар 7 минут омадан мумкин, пиёда 15-20 минута миен. бачаҳои азиз, занг зада чахчах кунед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки шашумин хонаи мо 4 ҳуҷрага масоҳати 2 сотих. дохили Душанбеда мардуми ютуб, дохили Душанбеда сотихош камтараканд. ҳами агар мисол агар 10 сотих мешид 430,000 нево мумкин ки 1 миллион мешида. ҳам хотир камтарам ишам хубай. ҳастаи нафарое ки шароитошо намераса хелда мегиранд. 4 ҳуҷра 2 сотих, Душанбе, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 430,000 сум хонаи назди ҳавлигӣ дар дохили Душанбе. ҳавли 2 сотих ремонт чихеле ҳами ҳолат бо арзониш мекунад. суруға бозори Балх пушти управлени ГАИ. канализатсия дора, об свет дора, ҳуҷҷатҳо занг занед, мақсад 100%. 430,000 сомонӣ нархи хона муайян шид. ина марама худотон бо занг зада масъя кунем бачаҳои азиз. чизе боша мо дороӣ кунем, рекламаш мекунем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 1 ҳуҷрага 12 сотих масоҳат. шаҳри Кулуб Навканда қарор дорад. 240,000 сомон нархи хонаи назди ҳавлигӣ ки дар маҳаллаи Навканди шаҳри Кулуб қарор дорад. нигоҳ кунед чӣ хел фасон, коридори дароз, хонаҳо абои усу кондитсионер, хоб қолинои фасон, телевизор, хулоси гап ремонтҳои зур, беҳтарин ремонт, просто мада маъқул шид 240,000 сум надорем ки бигирим ша. шароитош зурай, тамоми шароитҳои хуб қатъияй, об светшам ҳама чиз хулас 100%. касе ки мехара ина рақамҳои дастӣ 4908 метавонен занг бизанен, масиҳат карда бигирен. касоне ки хонароӣ мекунен, хонаҳотонро видеонавор кунен бачаҳои, чем сурати холӣ ҳамун хонара видео кунен, худтон фасон карда оиди хонатон маълумот битен. Саудо ТВ ҳами хел дар ютуб монаш хел мешава, мақсад харидорам дам мегиранд. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих, маҳаллаи 20 шаҳри Конибодомда қарор дорад. анаи хона 150,000 сомонӣ нархи хонае ки дар Конибодом аст. азиз, ҳавли истиқоматӣ мега иборат аз 6 сотих масоҳат, иборат аз 2 дархона бо чӣ мега давлезаш, ҳамом, ҳавзи нӯшокӣ, об, танур дорад, гараж дорад, ана чакдонам дорад. шароити зист муҳайё шудагӣ ҳавлӣ дар маҳаллаи 20-уми шаҳри Конибодом қарор дорад. касоне ки мақсад мехара рақамҳои 9119 ҳозӣ метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен ша бачаҳои азиз. ба хотири пешрафти ютуб канали Саудо ТВ чанд қа метавонен лайк бизанен, чанд қа метавонен поделиться кунен, подписаться кунен.
ҳамин подписатсия карден, зангулаша васа кунед. Вақте ки навори нав кардем, смс шумода меравад сон. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигии 5 комната, 6 сотих масоҳат, деҳаи Чаманзор, шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. 250 000 сум. маълумотоша гӯшинен. аз станса тарафи клуб рафтана мегад, тарафи дасти чап роҳи гурхурдада дохил мешавад. исм медрои мақсад деҳаи Чаманзор аз роҳи калон 1 километр дарун медрой. давернус дора, сертификат иҷозати сохтумон дора, мондагиша худут мекунӣ мега. занг биза шеринар 1992 номерои мақсад ахири номерошай масият кунен. хулас ремонтҳо ҳам бад нест, фасон хушроак ремонт, нархам фасонака 250 000 сум. сумтуми кам ҳам нестай, леки хона ҳам бад нестай бача азиз. масият када чахчах када харидориш бикунем бача азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги яҳуҷрага 3 сотих масоҳат дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. маълумотоша гӯш кунед. ҳамин хона чӣ дора? маълумот дора. просто 500 000 сум дай гуфта як 30-40 сония нагзаронем бачо. маълумотора гӯш кунед ки хона дар куҷо ҳай, кадом ҳолатда қарор дорад. маҳаллаи Южни, ноҳияи Фирдавсӣ. бисёре бачаҳо мебинад 500 000 сум мегзарона камтарак. ман медонам хеле мекунад бисёр. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Южни, хоб шаҳри Душанбе, 3 сотих масоҳати замин, я ҳуҷрага. срочна мефурӯшемша мегад. я дар хона дорад, 500 000 мегем. хоб бо замини хубам боша меган, назди ҳавлигӣ мақсад алиша мешавад. баъдан документҳо 100% ов свет дора, муомилаи хубам дора. 500 та маълумоти бештар занг бизанен, чахчах када бигиреша бачако. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира, дуюм этаж, 55 квадрат метр, якум микрорайон, шаҳри Турсунзода, регари Пешинада қарор дорад. дӯстон азиз, 190 000 сомон ҳамин квартираи коробкара метавонен бихарен. дуҳуҷрага, якум микрорайон, шаҳри Турсунзода, дуюм этаж, 55 квадрат метр, падабои тайёр шидагиай. мақсад мегирен хитон ба хости дилтон ремонтш мекунен, каталогша мечаспонен, дароша мечаспонен, зиндагира сар мекунен бачако азиз. чӣ хелай навор, хонаҳо арзонан, қиматан, маъқул шид нашид. хулас оиди ҳами видеои ирӯза ҳаракат кунен ки дар ҳамо комментария фикротуна нависонда монен. хулас аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. мақсад аз куҷо то чанд сомона шумо дар хона лозим астай, ҳатман нависонда монен. навори баъдна ҳаракат мекунем ки ҳамон хонае ки шумо дар мақсад лозим астай пешниҳод бикунем. мегзарем ба 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ишам яҳуҷрага квартира. анаиш дар шаҳри Ваҳдат дар назди бозорчаи Гулистонда қарор дорад. квартира коробка. анаи квартира не ки тез савдо мешаванд. ёкинда 500 сомон кам 170 000 сомонӣ. ёкинда 6 этаж, 41 квадрат коробка, яҳуҷрага, бозорчаи Гулистон, шаҳри Ваҳдат. рақамошон 6659 занг занен. 169 500 сум. дом тайёрай, ремонта саркунӣ мешавад. то мактаб Садиқ 200 метр наздики бозорчаи Гулистонда қарор дорад. касе мехарад, далши худаш ремонта мекунад. иҷозати ремонт додагӣ ҳастанд. дӯстон азиз, занг занен, чахчах када маслиҳат када бигирен. лайкора бизанен, подписатсия кунен, чанqa метавонен, дастгира фуромӯш накунен. Баҳри Саудо ТВ мақсад дастгирӣ зиёд шава, агар мо ҳам хонаҳои арзон бари шумо пешниҳод мекунем бачако. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен,
бародаре ки заминшон дар кураи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.